ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо охирон суханҳои иштирокчиёни турнири UFC 314-ро омода кардаем ва ҳамчунин маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. Салом алейкум ба халқи муҳоҷир. Ирӯз сеюми 02/2025 на мардум ай граница бромадан. Салом алейкум ба ҳамаи муҳоҷирон, ба Акай Умед, Акай Ғулом, раҳмат ба ҳамён ки моро буда расондан ва граница гашта овардан. Ягон камбудитон шид бачаҳо ина доште надоште аксарият дамиҷа дакмед. Ҳама сар шур рафт омад бе ягон камбуди зот салом рафтем айна. Инак дӯстон, чанд соат пеш иштирокчиёни турнири UFC 314 охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузаронида охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд. Биёед якҷоя тамошо мекунем. хонумон ва ҷанобон, ма бо Педи Пимблет. Педи, ин муҳорибаи бениҳоят сатҳи баланд аст ки туро ба камарбанд наздик карда метавонад. Фикрҳои худро баён кун ки ин муҳориба барои ту чӣ маъно дорад. Барои ман ин боз як қадами дигар барои чемпиони ҷаҳон шудан аст. Ман ин чизро бесаброна интизорам. Мухлисони Майами Педиро дар кор дидан мехоҳанд. Шумо ҳамаатон ин чизро медонед. Баландтар, баландтар. Мо низ бесаброна ин чизро дидан мехоҳем. Барор, Педи Пимблет, хонумон ва ҷанобон. ва ма бо Майкл Чендлер, хонумон ва ҷанобон. Майкл, боз як муҳорибаи сатҳи баланд, рақиби машҳур барои ту. Фикрҳои худро баён кун ки моро пагоҳ чӣ интизор аст. Ма бесаброна интизорам ки барои шумо баромад кунам. Майами, ма ҳар дафъа шоу ташкил мекунам. Бесаброна интизорам. Ма дар ин ҷо барои исбот карданам ки дар ин бозӣ сатҳ аст. Танҳо эҳтиром ба Педи, лекин ба ман шиор дар кор нест. Ма ҷангвари ҳақиқиям. Ин корро мекунем. Барор ҷаноб Майкл Чендлер, хонумон ва ҷанобон. хонумон ва ҷанобон, ма бо Диего Лопес. Диего, ту парвози зуд ва хеле дурахшон доштӣ. То номзад барои довталаб шудан. Пагоҳ ту шанс дорӣ ки ин унвонро соҳиб шавӣ. Фикрҳои худро дар ин бора ва оиди рақибат баён кун. бародар, Алекс инсони хеле хуб аст, ҷангвари бузург, лекин ма фикр мекунам ки ин лаҳзаи ман аст, лаҳзае ки ма ба ҳама исбот мекунам ки арзандаи ин имкониятам. Саҳари якшанбе ма барои ҳамаи шумо шоу ташкил мекунам. Барор ҷаноб Диего Лопес, хонумон ва ҷанобон. ва ма бо Александр Волкановский. дар аввал шодам дидан ки ту баргаштӣ ва боз барои унвон меҷангӣ. Фикрҳои худро баён кун ки барои ту ин чӣ маъно дорад ва оиди рақиби ту Диего Лопес. бародар, баргаштан беҳтарин аст. мо баргаштем ва бале, ӯ ҷангвари сахт аст, аммо ин камарбанд бо ман меравад. рафтем. ин чизро дидан мехоҳем. барор ҷаноб Александр Волкановский, хонумон ва ҷанобон.
хотиррасон мегӯям ки турнир аллакай ҳамин шаб яъне шаби шанбе ба якшанбе баргузор мегардад ва аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ва акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро бепул тамошо карда мешавад. мисли ҳамавақта дӯстон, дар телеграм-канали мо Паҳлавон TJ мо пеш аз оғози турнир ҳамаи ссилкаҳои даркориро пешкаши шумо мекунем ва шумо метавонед ки ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ҳамчунин дарҳол баъди анҷоми турнир мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ мегузорем ки шумо дар дил ховвақт даромада тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепит шуда. танҳо ба ҳамин ссилкаҳо дароед дӯстон, чунки ҳозир аз номи канали мо бисёр каналҳои дурӯғ кушодагиянд. дар телеграм-канали мо аз 115 000 одам зиёд обуна шудааст. шумо низ даромада обуна шавед. то наворҳои баъдӣ дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.